در موج برنامه اطلاعاتی خبر. президенти ҷумҳурии тоҷикистон изҳор доштанд, киҳо метавонанд рӯза нагиранд ва ба қиматфурӯшон ҳушдор доданд. Боздошти касиру миёнарав дар Душанбе барои гарон фурӯхтани чипта. Эхтимоли катъ шудани парвозҳо миёни Русия ва Туркия. Афзоиши шумори мубталоён ба вируси корона дар Арабистони Саудӣ. Шаҳри Истамбул дар нашъаманди рекорди ҷаҳонӣ гузошт. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сокинони кишварро ба моҳи шарифи Рамазон ки фардо фаро хоҳад расид табрик намуданд. дар паёми президент ки онро дафтари матбуотӣ нашр кардааст бо зикри ёдоварӣ аз муҳимоти ин моҳ, президент сокинонро ба ободкорию хайру сахо хонда гуфтанд ки моҳи шарифи Рамазон дар баробари рӯзадорӣ моҳи озодагии рӯҳ ва имондориву тақво ба шумор рафта вуҷуди инсонро аз ҳусни адабу маърифат оруста мегардонад. дар ин моҳ мусулмонони комил фурӯтаниву шикаста нафисро пеша карда хашму ғазабро аз худ дур месозад ва қалбашро ба макони меҳру муҳаббат табдил дода бештар ба амали хайру савоб даст мезанад ва ба наздикону пайвандон, ҳамсояҳову дармондагон кӯмак расонда мушкили онҳоро осон мегардонад, таъкид намуданд роҳбари давлат. президент ҳамзамон бо ёдоварӣ аз назари олимони динӣ гуфтанд ки киҳо метавонанд дар моҳи шарифи Рамазон рӯза нагиранд. ба гуфтаи президент дар асоси таъкиди уламои шариат ва фақиҳони дини мубини ислом шахсоне ки дар шароити душвор кору фаъолият мекунанд касбашон ба таъмини маводи озуқа вобаста аст ё дар соҳаҳои саноату истеҳсолоти вазнин машғул мебошанд, рӯзадорӣ барои онҳо боиси душвориву машаққат мегардад. аз ин лиҳоз хӯрдани рӯза барояшон иҷозат дода шудааст ва онҳо метавонанд дар вақти мусоиди дигар рӯзаи худро анҷом диҳанд, афзуданд роҳбари давлат. президенти мамлакат бо зикри ёдоварӣ аз ҳоли мушкил гуфтанд ки бояд тамоми саъю талош ва захираву имкониятҳоро барои ҳарчи бештар истеҳсол кардани маҳсулот ва захираи он сафарбар созем. хусусан ки рамазони имсола ба мавсими авҷи киштукор ва гузоштани замина барои ҳосил рост омадааст, мо бояд пеш аз ҳама дар фикри истеҳсоли маҳсулот, таъминоти аҳли оилаи худ ва захираи маводи ғизоӣ бошем ва мушкилоти дар дунё ба вуҷуд омадаро ҳазл нашуморем, таъкид карданд президенти мамлакат. ҳамчунин фаромӯш набояд кард ки моҳи шарифи Рамазон моҳи эҳсону накӯкорӣ ва хайроту садоқат мебошад, яъне шахсоне ки имкони моилавии мусоид доранд метавонанд ба хотири соҳиби савоб гардидан алалхусус дар моҳи Рамазон ба ятимону маъюбон ва оилаҳои камбизоату ниёзмандон дасти хайру саховат дароз кунанд. президент гуфтанд ки сарватмандону тоҷирон агар дар роҳи савоб кӯшиш намуда дари хайру саховатро боз кунанд ва молу маҳсулоти худро бо нархи арзонтар ва бо риояи меъёрҳои инсофу инсондӯстӣ ба фурӯш гузоранд, ба ивази ин амали нек сазовори аҷри азим аз тарафи худованд хоҳанд шуд. раёсати вазорати корҳои дохилии шаҳри Душанбе дар бораи боздошти 2 нафар аз ҷумла як корманди кассаи ҳавопаймоӣ бо гумони қаллобӣ хабар медиҳад. ба иттилои манбаъ, боздоштшудагон ба таври сунъӣ нархи чиптаҳои ҳавопайморо баланд карданд. бино ба иттилои маркази матбуотии вазорати корҳои дохилии пойтахт, аз ҷумла кормандони милиса, як сокини 56-солаи қаблан маҳкумшудаи шаҳри Ваҳдат Шарифов Нуриддин Саидовичро боздошт карданд. Шарифов Нуриддин бо корманди кассаи чиптафурӯшии Зуртур хонум КС маслиҳати пешакӣ намуда ба муштариён чиптаҳои ҳавопайморо аз нархи муқаррар гашта гарон ба фурӯш гузоштанд, афзудааст раёсати вазорати корҳои дохилӣ. гуфта мешавад ки ин амалҳои ғайриқонунӣ гумонбарон, яъне ба таври сунъӣ боло бурдани нархи чиптаҳои ҳавопаймо боиси хашми шаҳрвандон шудааст. бо назардошти ҳолати мазкур нисбати шаҳрванд Нуриддин Шарипов ва нисбати КС парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, нисбати охирон бинобар дар тарбияш вуҷуд доштани кӯдаки ноболиғ чораи пешгирӣ дар намуди набаромадан аз маҳалли зист ва нисбати боздоштшуда Шарипов чораи пешгирӣ дар намуди ҳабси пешакӣ татбиқ ва тафтишот ҷараён дорад. чанде пеш дар ситоди фаврӣ оид ба мубориза бо панҷшавии коронавирус дар Русия ҷаласа баргузор гардид. дар он тадбирҳои имконпазир дар робита ба афзоиши беморӣ дар Туркия баррасӣ шуданд. бино ба гузориши риа новости бо истинод ба як манбаъ, дар бахши сайёҳӣ дар ҷаласаи ситод оид ба масъалаи маҳдуд кардани парвозҳо ба Туркия ягон қарор қабул нашудааст. қаблан РБК хабар дода буд ки бинобар бад шудани вазъи коронавирус дар Туркия, ситоди мубориза алайҳи коронавирус рӯзи ҷумъа бо намояндагони
намояндагони агентии федералии нақлиёти ҳаво, вазорати нақлиёт ва рӯзпотребнадзор имкони маҳдуд кардани парвозҳо ба ин кишварро баррасӣ мекунанд. намояндагони бахши сайёҳӣ дар навбати худ барои ҷорӣ кардани маҳдудиятҳои иловагӣ омодагӣ мегиранд, ки ба пешгирии воридшавии намудҳои нави коронавирус ба қаламрави Русия мусоидат мекунанд. вазорати беҳдошти Арабистони Саудӣ аз афзоиши шумори мубталоён ба вируси корона дар ин кишвар хабар додааст. иттилоъ додааст радиои тоҷикии садои хуросон. вазорати беҳдошти Арабистон эълом кард, ки таи шабонарӯзи гузашта 878 мавриди ҷадиди ибтило ба вируси корона дар ин кишвар шиносоӣ шудааст, ки бо эҳтисоби мавриди ҷадид шумори мубталоён ба ин вирус дар Арабистони Саудӣ ба наздик 400 000 нафар расидааст. бар асоси эъломи вазорати беҳдошти Арабистони Саудӣ таи ин муддат 10 нафари дигар бар асари вируси корона фавт диданд, ки шумори ниҳоии онҳо аз корона ба 6733 нафар дар ин кишвар расидааст. радиои садои хуросон дар истинод ба матбуоти Туркия аз афзоиши шадиди масрафи маводи мухаддир дар ду шаҳри бузурги Истамбул ва Адана ин кишвар хабар медиҳад. бино ба гузориши ин манбаъ, ду шаҳри бузурги Истамбул ва Адана дар Туркия дар ҷойгоҳи дуюму сеюми шаҳрҳои пурмасрафи маводи мухаддири ҷаҳон қарор гирифтанд. матбуоти Туркия ҳам дар рӯзҳои охир бо ибрози нигаронӣ аз ин мавзӯъ ба баррасии вазъияти ногувори гароиш ба маводи мухаддир дар ин шаҳрҳо пардохтанд. таҳлилҳо нишон медиҳад, ки дар чанд соли гузашта Нью-Йорки Амрико ҳамвора муҳимтарин қонуни пахшу масрафи маводи мухаддири саросари ҷаҳон буда, навъҳои гуногуни ин мавод дар Нью-Йорк ба таври густарда масраф мешаванд. бар асоси омурҳои ҷаҳонӣ, бештарин героини дунё пас аз Нью-Йорк ва бештарин марихуана низ пас аз Барселона дар Истамбул масраф мешавад. сомиёни азиз, ин буд барномаи иттилоотии хабар. то барномаи дигар, дар амони худо бошед. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.